Ассалому алейкум. Давоми видеода гуфтани будем як шеърга да ёдам омад. Мегӯяд ку мардӣ набувад фидодаро пой задан, гар дасти фидодарӣ бигирӣ мардӣ. Лекин да ёдам неста кадом шоир гуфтагине ки мисро да ёдам ҳаста ки мисо ки мард он нафарест ки дасти касеро мегирад дар вақти душворӣ. Баъд ҳаста ку бу мисрои шеър дорам ки мегӯяд ку эй бародар хоки поят тутиё, гар ту моро дӯст медорӣ биё, мо ки мурдем зи фироқи рӯи ту, баъди мурдан хоҳ биёй хонаи. Яке мо дар зиндагӣ бояд ки ҳар инсонро чикор кунем хеш, табор, дӯст, ҳамватан ҳамдина дастгирӣ кунем дар зиндагиш. Баъд аз мурдан мегӯяд чӣ мегӯяд биёй хонаё. Баъд аз мурдан мо хоҳем нахоҳем дастгирӣ мешавад, лекин дар бадани инсон бояд ки мо дастгирӣ кунем. ҳастем ҳамун инсон муҳтоҷ ки шуд, моро худованд ақл додагия ки мегӯяд ку ақл пояи давлат аст. Моро худованд ақл додагия ки дар байни инсонҳо дар вақти душворишон бошем. Хоб боқӣ зинда саломат ба хонава сарбаланд бошед.